سلام بینندگان گرامی، این برنامه نوبتی اطلاعاتی تحلیلی جنبسته هفته است. در استودیو از عبیدالله. جالبترین خبر و رویدادهای روز و هفته جاری را چون هر وقت دیگر برنامه اطلاعاتی تحلیلی جنبسته هفته منظور شما می‌گرداند. تشریح اخبار. بگاهی امروز اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بعد از اشتراک در جلسه سرانی دولت‌های اعضای سازمان همکاری اقتصادی از ترکمنستان به وطن برگشتند. در فرودگاه بین المللی دوشنبه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، سروزیر جمهوری تاجیکستان، معاون اولی رهبری دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و دیگر شخصان رسمی استقبال نمودند. طور خبر داده بودیم روزهای 27 و 28 نوامبر اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با سفری کاری در ترکمنستان قرار داشتند. رهبری دولت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر اشخاباد در حاشیه 15مین سمیت سران کشورهای اعضای سازمان همکاری اقتصادی با سران یک قطار کشورهای دوست ملاقات و واخوری‌ها انجام دادند. شرح بیشتر موضوع در گزارش همکسبان ما از خدمات مطبوعاتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان. 27 نوامبر اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با سفر کاری جهت اشتراک در سمیت 15 سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری اقتصادی وارد شهر اشخاباد ترکمنستان شدند. خوش آمدید مهمانی محترم. در فرودگاه بین المللی اشخاباد مهمان عالی قدر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را پرزیدنت ترکمنستان محترم گوربانگولی بردیمحمدوف صمیمانه پذیرایی کردند. سرور کشور میزبان بعد استقبال گرم پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان را به بالای شاهصفه فخری دعوت نمود. در مراسم استقبال مهمان عالی مقام سرودهای ملی هر دو کشور صدا داد. در شهر اشخاباد اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در حاشیه 15مین سمیت سران کشورهای اعضای سازمان همکاری اقتصادی با پرزیدنت ترکمنستان گوربانگولی بردیمحمدوف ملاقات کردند. در واخوری حالت و دورنمای مناسبت‌های همکاری تاجیکستان و ترکمنستان همچنین دیگر مسائل مبرم جامعه جهانی و منطقه مورد بررسی قرار داده شد.
сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз даъват ҷиҳати иштирок дар ҳамоиши навбатии созмони ҳамкории иқтисодӣ ва пазироии самимӣ изҳори сипос карданд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд, ки тавофуқоти дар ҷараёни гуфтушунидҳои дуҷониба ҳосилшуда ба таҳкими минбаъдаи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории кишварҳои мо хизмат хоҳанд кард. ҷонибҳо зимни вохӯрии самимӣ масъалаи рушду густариши робитаҳо дар соҳаҳои тиҷоративу иқтисодӣ, саноат, кишоварзӣ, нақлиёту интиқоли бор ва мусофиркашонӣ, истифодаи бандарҳои обии Туркманистон барои боркашонии Тоҷикистонро муҳокима намуданд. таъкид гардид, ки фаъолияти босамари Комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Туркманистон метавонад ба татбиқи амалии ҳадафҳо мусоидати созанда дошта бошад. дар мулоқот ҳамчунин масъалаҳои рушди муносибатҳо дар соҳаҳои ояндадори илму маориф, фарҳанг ва тандурустӣ баррасӣ гардид. ҷонибҳо зимни баррасии масоили робитаҳои минтақавӣ оид ба авзои кунунии ҷаҳон, ҳамкорӣ дар доираи Созмони ҳамкории иқтисодӣ, Созмони Милали Муттаҳид ва дастгирии ташаббусҳои глобалии якдигар дар арсаи байналмилалӣ табодули андеша карданд. 27 ноябр дар шаҳри Ашхобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории иқтисодӣ бо президенти ҷумҳурии Исломии Покистон Ориф Алвӣ мулоқот карданд. дар вохӯри ҳолат ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории Тоҷикистону Покистон ҳамчунин дигар масъалаҳои мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ ва минтақавӣ баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки Тоҷикистон ба густариши пайвастаи муносибатҳои ҳамкорӣ бо кишвари дӯсти Покистон таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир менамояд. ҷонибҳо оид ба рушду густариши муносибатҳои тиҷоративу иқтисодӣ, афзоиши бештари додугирифт ва интиқоли молу маҳсулот изҳори ҳавасмандӣ карда, барои расидан ба ин ҳадаф тақвияти фаъолияти Комиссияи муштарак оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодиро зарур шумурданд. пешниҳод гардид, ки баргузории ҷаласаҳои шӯрои муштараки соҳибкорони ду кишвар, ҳамчунин гурӯҳҳои кории муштарак оид ба нафту газ, масъалаҳои энергетика ва зерсохтор таҳти пайгирии доимии ҳукуматҳои ду кишвар қарор гирад. дар мулоқот масъалаҳои ҳамкории дуҷониба дар соҳаҳои мухталифи саноат, энергетика, иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ ва нақлиёт мавриди баррасӣ қарор дода шуд. татбиқи лоиҳаи касса 1000 дар самти рушди ҳамкории энергетикӣ ва ташаккули долонҳои транзитиву нақлиётӣ аз Тоҷикистон то бандарҳои баҳрии Покистон, Карочӣ ва Гвадар ҷиҳати тавсия бахшидани муносибатҳо дар соҳаи нақлиёт ҳамчун омилҳои муҳими таҳкими робитаҳои барои ҳарду ҷониб судманд арзёбӣ гардид. зимни вохӯри ҷонибҳо барои таъмини амният дар минтақа оид ба муборизаи муштарак алайҳи таҳдидҳои глобалӣ, терроризм, ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир ва дигар шаклҳои ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ табодули андеша карданд. вобаста ба ҳалли қазияи Афғонистон таъкид гардид, ки ҳукумати Тоҷикистон аз роҳандозии ҳама гуна тарҳҳо, ки барои эҳёи ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ ва таъмини амнияти Афғонистон заруранд, истиқбол мекунад. имрӯз дар шаҳри Ашхобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории иқтисодӣ бо раиси ҷумҳурии Исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ мулоқот карданд. дар мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории Тоҷикистону Эрон, мавзӯъҳои робитаҳои дуҷониба, минтақавӣ ва байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат бо итминон изҳор доштанд, ки татбиқи мувофиқаҳои зимни музокирот ҳосил шуда ба рушду тавсеаи равобити дуҷонибаи кишварҳоямон такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. ҷонибҳо зимни баррасии масоили таҳкиму тавсеаи ҳамкории иқтисодиву тиҷоратӣ, таъсиси корхонаҳои муштарак дар арсаҳои саноату кишоварзӣ, энергетика ва маъдан, дорусозӣ, масолеҳи сохтмониро ба манфиати ду кишвар арзёбӣ карданд. тавсеаи ҳамкорӣ дар бахшҳои бунёди садҳо, нерӯгоҳҳо, пул ва нақбҳо,
роҳҳои оҳан ва мошингард аз имкониятҳои дигари робитаҳои судовар номида шуд. нақши комиссияи муштараки ҳамкории тиҷоратӣ, иқтисодӣ, техникӣ ва фарҳангӣ дар таҳкими робитаҳои гуногунҷанбаи ду кишвар муҳим арзёбӣ гардид. ҷонибҳо дар соҳаи нақлиёт пайваст будани шабакаҳои нақлиётии ду кишвар аз ҷумла роҳҳои заминӣ ва оҳанро ба бандарҳои обии Эрон зарур шумурданд. дар мулоқот ҳамчунин ҳолат ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистону Эрон дар чаҳорчӯби ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аз ҷумла Созмони ҳамкории Шанхай ва Созмони ҳамкории иқтисодӣ муҳокима гардид. дар шаҳри Ашхобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории иқтисодӣ бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот карданд. дар рафти мулоқот ҳолати кунунии муносибатҳои дӯстиву ҳамкории ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат муҳтарам Шавкат Мирзиёевро ба муносибати пирӯзӣ дар интихоботи президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон дигар самимона табрик гуфтанд. таъкид гардид ки имрӯз муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва ҳамкории Тоҷикистону Ӯзбекистон дар ҳама самт бо муваффақият инкишоф меёбанд ва Тоҷикистон сатҳи ба даст омадаи ҳамкориҳоро бо Ӯзбекистон қадр мекунад. зимни суҳбат ҳамзамон масъалаҳои вобаста ба муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистону Ӯзбекистон муҳокима гардида дурнамои таҳким ва таъмиқи минбаъдаи онҳо дар рӯҳияи анъанаҳои бисёрасраи созандаи робитаҳои неки ҳамҷавории мардумони ду кишвар баррасӣ шуданд. аз ҷараёни рушди пайвастаи ҳаҷми гардиши мол байни ду кишвар изҳори қаноат карда шуд. таъкид гардид ки барои боз ҳам боло бурдани ин нишондод истифодаи имкониятҳо аз ҷумла рушди робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ, ҷонбо кардани фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ, татбиқи лоиҳаи ояндадори таъсиси ширкати сармоягузории Тоҷикистону Ӯзбекистон ва корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ зарур аст. барои таъмиқи ҳарчи бештари муносибатҳо, ҳамкорӣ дар соҳаи саноат, нақлиёти роҳи оҳан, робитаҳои байни минтақавӣ, рақамикунонии иқтисодиёти кишварҳо ва густариши ҳамкории доираҳои илмиву фарҳангӣ муҳим арзёбӣ шуд. сарони давлатҳо зимни суҳбати самимӣ ва асозанда ҳамчунин оид ба масъалаҳои алоҳидаи мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули афкор анҷом доданд. вобаста ба вазъи Афғонистони ҳамсоя, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Тоҷикистон омода аст бо фароҳам овардани имконоти логистикии худ барои расонидани кӯмакҳои башардӯстона ба мардуми азияткашидаи Афғонистон мусоидат намояд. 28 ноябр дар шаҳри Ашхободи Туркманистон 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории иқтисодӣ баргузор гардид. дар кори ҳамоиши Созмони ҳамкории иқтисодӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров, раиси ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ, президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев, президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммедов, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев, президенти Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган, президенти ҷумҳурии исломии Покистон Ориф Алви, сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Аскар Мамин ва дабири кулли Созмони ҳамкории иқтисодӣ Нозири Хусрав иштирок карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суханронӣ президенти Туркманистон муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимуҳаммедовро барои анҷоми муваффақонаи раисияш дар Созмони ҳамкории иқтисодӣ табрик гуфта, барои ташкили сатҳи баланди нишасти имрӯза миннатдорӣ намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори бовар карданд ки мулоқоти кунунӣ ки дар рӯзи Созмони ҳамкории иқтисодӣ баргузор мешавад, қадами муҳиме дар роҳи рушди минбаъда ва таҳкими ҳамкории гуногунҷанба миёни кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории иқтисодӣ хоҳад гардид. дар оғози суханронӣ сарвари давлат оид ба буҳрони шадиди иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва молиявии ҷаҳонии дар натиҷаи ҳамагирии COVID-19 ба амал омада андешаронӣ карда изҳори умед намуданд ки натиҷаҳои саммити имрӯза ба истифодаи беш аз пеши нерӯи созмон ҷиҳати рафъи оқибатҳои пандемия ва таъмини рушди устувор дар минтақаи он мусоидат хоҳад кард. бо таҳлили вазъи ҳамкории тиҷоратӣ байни кишварҳои аъзои созмон ҳамчунин омили рушди босурати иқтисодии минтақавӣ, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки тиҷорат дар миёни кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории иқтисодӣ ҳамагӣ 8% ҳаҷми умумии савдои онҳоро ташкил медиҳад ва ин рақам баёнгари истифодаи нокифояи имкониятҳои тиҷоратӣ дар байни давлатҳо мебошад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақсади тавсея бахшидан ба ҳамкории тиҷоратӣ дар чаҳорчӯби
ҷӯби созмон пешниҳод намуданд, ки ҷиҳати бартараф кардани маҳдудиятҳои карантинӣ, нақлиётиву транзитӣ бинобар ҳамагирӣ ҷорӣ гардида, ҳамчунин монеаҳои тиҷоратии тарифӣ ва ғайри тарифӣ иқдомоти мушаххас анҷом дода шаванд. зимни суханронии пурмуҳтаво президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин сатҳи ҳамкории кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодиро дар соҳаҳои тиҷорат, нақлиёт ва коммуникатсия, энергетика, саноат, кишоварзӣ, ҳифзи муҳити зист ва таъмини амнияти озуқаворӣ таҳлил намуда, густариши робитаҳо ва татбиқи барномаву лоиҳаҳои муҳимро барои таъмини рушди устувор дар минтақа зарур шумурданд. зимни баррасии масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва паёмадҳои он, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи созмон пешниҳод карданд, ки ба масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва дар ин зимн коҳиши таҳдидҳои офатҳои табиӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир гардад. изҳори умед карда шуд, ки пешниҳодҳои Тоҷикистон оид ба эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва мушаххас сохтани санаи рӯзи умуми ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо, инчунин таъсиси бунёди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби шарикони мо дар созмон ҷонибдорӣ хоҳад ёфт. дар робита ба тақвияти ҳамкории кишварҳои узви созмон дар соҳаи сайёҳӣ таъкид карда шуд, ки шаҳри Душанбе пойтахти сайёҳии созмони ҳамкории иқтисодӣ барои солҳои 2020-2021 эълон гардидааст ва дар идомаи тадбирҳо ҷиҳати рушди бахши сайёҳӣ моҳи августи соли равон дар Тоҷикистон фестивали байналмилалии Душанбе пойтахти сайёҳии созмони ҳамкории иқтисодӣ ва форуми байналмилалӣ оид ба рушди агротуризм баргузор гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки Тоҷикистон азм дорад то минбаъд низ дар фаъолияти созмон дар ҳамаи 6 самти афзалиятнок, ки дар санади бунёдии дурнамои созмони ҳамкории иқтисодӣ 2025 дарҷ гардиданд, ширкат дошта бошад. дар ҳамоиши навбатии созмони ҳамкории иқтисодӣ ҳамчунин пешвои миллат таъкид карданд, ки Тоҷикистон ҳамеша аз таҳкими ҳамкории минтақавӣ дар тамоми қаламрави созмон ба манфиати шукуфоии мардумони мо ҷонибдорӣ мекунад. дар фарҷоми суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар раёсати сермасъули Туркманистон дар саммити созмони ҳамкории иқтисодиро қайд карда ба ҷумҳурии Узбекистон дар давраи раисӣ дар созмон барори кор орзу намуданд. дар охир аз рӯи натиҷаи кори 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ, консенсуси ашхободӣ оид ба амалҳо қабул гардид. бегоҳии имрӯз дар шаҳри Ашхобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи 15-умин саммити сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодӣ бо президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган мулоқот карданд. дар мулоқот маҷмӯи васеи масоили ҳамкории Тоҷикистону Туркия, вазъи ҷомеаи ҷаҳон ва минтақа мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз имкону дидори мулоқот изҳори хушнудӣ карда таъкид доштанд, ки мо Туркияро шарики муҳими худ дар арсаи байналмилалӣ медонем ва хушбахтона имрӯз муносибатҳои ҳамкорӣ миёни кишварҳои мо раванди устувор касб намудааст. ҷонибҳо зимни мулоқоти самимӣ масъалаҳои таҳкиму тавсияи робитаҳои ду кишварро дар соҳаҳои ояндадори сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, сармоягузорӣ, нақлиёту боркашонӣ ва иҷтимоӣ баррасӣ карданд. давоми 5 соли охир гардиши мол байни Тоҷикистону Туркия беш аз $2 миллиард амрикоиро ташкил дод. таъкид гардид, ки барои боз ҳам боло бурдани ин нишондод имкониятҳои мавҷуда аз қабили татбиқи муштараки тарҳҳои сармоягузорӣ ва таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ дар Тоҷикистон, фаъолияти комиссияи муштараки байни ҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва форумҳои соҳибкорони Тоҷикистону Туркия ба таври самаранок истифода карда шавад. аз мусоидати агентии Туркия оид ба ҳамкории байналмилалӣ дар рушди бахшҳои калидии соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии Тоҷикистон изҳори қаноат карда шуд. зимни баррасии масоили муносибатҳои кишварҳо дар соҳаҳои маориф, илм ва фарҳанг, ҷонибҳо ҳамкорӣ миёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ, табодули донишҷӯёну муаллимон ва баргузории рӯзҳои фарҳангиро дар қаламрави ҳамдигар омили муҳими таҳкими муносибатҳои дӯстии мардумони ду кишвар арзёбӣ намуданд. ҳамкорӣ дар соҳаи сайёҳӣ низ яке аз самтҳои ояндадори робитаҳои дуҷониба номида шуд. ҷонибҳо ҳамчунин атрофи раванди нигаронкунандаи панҷшавии пандемияи COVID-19 дар сатҳи ҷаҳонӣ мубодилаи афкор анҷом доданд. масъалаҳои алоҳидаи муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Туркия, аз ҷумла ҳамкорӣ дар соҳаи амниятӣ ва муборизаи муштарак алайҳи хатару таҳдидҳои глобалӣ, аз қабили мубориза бо зуҳуроти терроризму ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории муташаккили фаромилӣ дар маркази таваҷҷӯҳи ҷонибҳо қарор дошт. дар рафти суҳбат ҳамчунин дигар масъалаҳои мубрами байналмилалӣ ва минтақавӣ баррасӣ гардид.
тавре хабар дода будем 22 ноябр бошад. Дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намояндаи олии Иттиҳоди Аврупо оид ба сиёсати хориҷӣ ва амнияти Ҷозеп Боррелро ки бо сафари расмӣ ва барои иштирок дар ҷаласаи вазирони корҳои хориҷии Осиёи марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо дар Тоҷикистон қарор дошт ба ҳузур пазируфтанд. Дар рафти вохӯрӣ масоили ҳамкории Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат таъкид доштанд ки густариши ҳамкории Тоҷикистону Иттиҳоди Аврупо ба пешрафти кишвари мо ва тамоми минтақа минбаъд низ мусоидат хоҳад кард. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ ва иҷтимоӣ, сармоягузорӣ ва татбиқи амалии лоиҳаҳои судмандро дар соҳаҳои мухталифи гуманитариву фарҳангӣ бахусус маориф, тандурустӣ ва рушди маҳал муҳокима намуданд. зимни баррасии заминаи ҳуқуқии муносибатҳо барои таҳкими минбаъдаи робитаҳо, имзои созишномаи мукаммали ҳамкорӣ ва шарикии Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо зарур шумурда шуд. Дар мулоқот ҳамчунин дар бораи ҳамкории ҷонибҳо дар самти рафъи оқибатҳои пандемияи коронавирус, масоили истифодаи пурсамари захираҳои об, мушкилоти тағйирёбии иқлим ва ҳифзи пиряхҳо табодули андеша сурат гирифт. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон ба ҷониби Иттиҳоди Аврупо барои ба Тоҷикистон расонидани кӯмак дар рафъи оқибатҳои иқтисодиву иҷтимоии паҳншавии вируси COVID-19 ва тақвияти соҳаи тандурустӣ ба маблағи беш аз 112 миллион евро изҳори миннатдории амиқ намуданд. сарвари давлати мо инчунин ба Иттиҳоди Аврупо ва кишварҳои аъзо барои дастгирии ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои об ва тағйирёбии иқлим ки ба яке аз мушкилоти ҷиддии замони муосир мубаддал гаштааст изҳори сипос карданд. ҷонибҳо аз раванди рушди устувории робитаҳои Тоҷикистону Иттиҳоди Аврупо изҳори қаноат намуда ба густариши масъалаҳои бахшҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ, сармоягузорӣ, афзоиши содироту воридот таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. дар ин зимн тасмим ва ҳавасмандии Тоҷикистон дар бораи пайвастан ба низоми имтиёзҳои гумрукӣ дар содироти молу маҳсулот ба Аврупо махсус таъкид гардид. дар рафти мулоқот зимни баррасии масоили амниятӣ ба таҳкими амнияту субот дар кишвари мо, тамоми минтақаи Осиёи марказӣ ва Афғонистон таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. талошҳои судманди муштараки ҷонибҳо дар ин арса ба хусус таҳкими ҳифзи сарҳади Тоҷикистону Афғонистон тавассути татбиқи барномаҳои бомка ва кадаб, сохтмони роҳҳои мошингард, пул, хатти интиқоли барқ ва бунёди иншооти дигар дар манотиқи марзӣ бо ин кишвар таъкид шуд. дар рафти мулоқот дар доираи муколамаи сатҳи баланди амниятиву сиёсӣ оид ба нақши анҷумани иқтисодӣ, форуми ҷомеаи шаҳрвандӣ ва стратегияи нави Иттиҳоди Аврупо барои Осиёи марказӣ табодули андеша сурат гирифт. дар фарҷом изҳори боварӣ карда шуд ки ҳамкории гуногунҷанбаи кишвари мо бо Иттиҳоди Аврупо дар оянда низ пайгирона густариш хоҳад ёфт. интиҳои ҳафтаи сипаришаванда раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, сафири навтаини фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Озарбойҷон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Али Мирзамин Гавам оғлу Аскеровро ба ҳузур пазируфтанд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ оғози фаъолияти дипломатии сафири Озарбойҷонро дар ҷумҳурии Тоҷикистон табрик гуфта изҳори умедворӣ карданд ки барои тақвияти муносибатҳои байни ду давлати дӯст иқдомҳои зарурӣ пеш мегирад. зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои мубрами муносибатҳои байни давлатии Тоҷикистону Озарбойҷонро баррасӣ карда рушди рӯзафзуни онро дар муддати 30 соли гузашта таъкид намуданд. ҳамчунин дар рафти суҳбат масъалаҳои дурнамои рушд ва густариши ҳамкории дуҷонибаи байнидавлатӣ, байнипарламентӣ ва байниминтақавӣ, аз ҷумла таҳкими заминаҳои шартномавию ҳуқуқии ҳамкориҳои байнидавлатӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҳамин ҳафта раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ҳамчунин сафири фавқулода ва мухтори шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон Тимоти Айдан маршал Ҷонсро ба хоҳиши ӯ ба ҳузур пазируфтанд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ нахуст сафири навтаинро ба муносибати ба ин вазифа таъин гардидан табрик гуфта дар ин ҷода ба ӯ комёбиҳо орзу намуданд. бо қаноатмандӣ таъкид карда шуд ки муносибатҳои дипломатӣ байни Тоҷикистон ва шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ 30 сол қабл барқарор шуда
равобити мунтазами сиёсии сатҳи олӣ ва баланд ба густариши муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи байни ду давлат заминаи мусоид фароҳам оварданд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамкории байни парламентиро аз омилҳои муассири тавсеаи муносибатҳои байни ду давлат арзёбӣ намуданд. дар ин самт тақвияти робитаҳои гурӯҳи дӯстӣ ва ҳамкории маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон бо палатаи болоии парламенти британияи кабир дар амалисозии иқдомҳои мутақобилан судманд ва рушди муносибатҳои минбаъдаи дуҷониба афзалиятнок шуморида шуд. ҳамчунин дар рафти мулоқот ҷонибҳо вазъи ҳамкории байнидавлатиро дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ ва илму маориф мавриди баррасӣ қарор доданд. зимни баррасии масоили вобаста ба амнияти минтақа ва ҷаҳон бахусус бо назардошти вазъи сиёсӣ дар Афғонистон, зарурати тавсеаи ҳамкорӣ ҷиҳати таҳкими сарҳад ва тақвияти мубориза бар зидди таҳдиду чолишҳои муосир таъкид карда шуд. охири ҳафта бошад раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҷаласаи умумии 53-юми ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки дар шакли видеоконференсия доир гардид иштирок намуданд. ҷаласа таҳти раёсати раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия, раиси шӯрои ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил Валентина Матвиенко доир гардида. дар кори он раиси миллии мажлиси ҷумҳурии Озарбойҷон, раиси сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон, раиси парламенти ҷумҳурии Молдова, раиси сенати олии маҷлиси ҷумҳурии Ӯзбекистон ва раиси маҷлиси миллии Генгеши Туркманистон бо паёми шодбошӣ баромад намуданд. иштирокдорони ҷаласа лоиҳаи як қатор санадҳои қонунгузории намунавӣ аз ҷониби ассамблея таҳия гардидаро ки минбаъд метавонад дар қонунгузории миллии давлатҳои иттиҳод истифода шавад мавриди баррасӣ қарор доданд. аз ҷумла иштирокчиён доир ба лоиҳаи қонунҳои намунавӣ дар бораи дастрасии баробар ба пешгирӣ, ташхис ва табобати сирояти вируси норасоии масъулияти одам дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, дар бораи донории узвҳо, дар бораи фаъолияти баҳодиҳӣ, дар бораи ғалла, тавсеяҳо оид ба ҳамгироии меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалии гуманитарӣ дар ҳуҷҷатҳои раҳнамоии қувваҳои мусаллаҳ, низоми таълими ҳарбӣ, касбӣ ва омодагии нерӯҳои давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, тавсеяҳо дар бобати ҳамкории давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соҳаи рушди рақамӣ, консепсия ва асосҳои қонунгузории рушди устувор барои давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил мубодилаи афкор карда қарорҳои дахлдор қабул намуданд. дар ҳудуди ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон 11384 гектар замини корам мавҷуд аст ки аз ин ҳисоб 7147 гектари он замини обӣ буда самаранок истифода бурда мешавад. ин шабу рӯзҳо кишоварзони ноҳия бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ба шудгори заминҳои